махсус таҳкими муҳоҷиратро баррасӣ хоҳанд кард. яъне пеш аз муҳлат ба охир расидан аз Федератсияи Русия баромадагӣ аз Сен пешакӣ раҳмат. ба ҳамин хотир мо доим ба шумо мегӯем ки печати фалшивӣ назанед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. дар видео лайк монда бо диққат то охирша тамошо кунем. нафарҳое ки бихоҳем фаҳмида шумо аз Россия запрет доред ё ин ки не, номери WhatsApp мебирояд дар ҳамунҷа бинависонед. интизор меравад. вазирони умурии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия масъалаҳои амнияту мудофиа ва муҳоҷиратро мавриди баррасӣ қарор диҳанд. дар бораи масъалаҳо ва мушкилиҳои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Русия ва инчунин амнияту мудофиа баргузор гардид. Сироҷиддин Муҳриддин, вазири умурии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Москав қарор дошта, бо ҳамтои русиягиаш ин мулоқот баргузор шуд. ба иттилооти дафтари вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар музокирот махсус таҳкими муҳоҷиратро баррасӣ хоҳанд кард. яке аз масъалаҳои муҳиме ки барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон зарурӣ мебошад, мисол баъзе аз мушкилиҳое ҳаст, баъзе аз камбудиҳое ҳаст, мехоҳанд ки бартараф карда шавад. дар ин масъала вазири умурии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар шаҳри Москва мулоқот баргузор гардониданд ва гуфтугӯҳои худро анҷом доданд. ва инчунин Сироҷиддин Муҳриддин қайд карда гуфт, ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳои Русия дар бахши муҳоҷиратро зери шубҳа намемонад. вазири хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пайи мулоқот бо ҳамтои русаш дар Москав ба суолҳои хабарнигарон низ ҷавобҳои дақиқ дод. вазир қайд карда гуфт, дар ҳамин ҳол як қатор масъалаҳои мубрами муҳоҷират аллакай ҳалли худро пайдо карданд, таъкид кард вазири умурии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамин тариқ дар бораи ташхисҳои сайёраи тиббии тоҷиконе ки мехоҳанд дар Русия кор кунанд, дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон фаъол шуд. таваққуф ҳосил шуда масъалаи ҷойгир кардани як муассисаи тиббии Русия дар шаҳри Душанбе ба таври мусбат ҳал шудааст. яъне ки дар шаҳри Душанбе махсус ҷои тиббие кушода карда мешавад ки барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз сафар кардан ба Федератсияи Русия дар оянда хизматрасонии худша пешкаш мегардонанд. ҳамчунин ёдовар шуданд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагии хадамоти шиноснома ва раводити вазорати корҳои дохилии Русия ифтитоҳ шудааст ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон низ метавонанд аз ин хизматрасониҳо истифода бубаранд, пеш аз сафар кардан ба ҷои шиноснома ва раводите ки дар шаҳри Душанбе воқеъ дар бинои вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ҷойгир шудааст, муроҷиат кунанд ва мушкилиҳои худшона метавонанд дар ҳаминҷа бартараф кунанд. ва умедвор ҳастем ки боз ҳам аз ида дида хубтару беҳтар мешавад. акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен, номерошон мебирояд, одамои бедокумент ҳам бошед, муроҷиат кунед, ба дили пир мегиранд, мебарандтон. як нафар нависонда: салом акаи Сорбон, ман як зан ҳастам, мара дар чорни списка бироварданд. аз Россия ба қонуни фармоншон 21 январ биромадам, боз метавонам баргардам. бале, шумо пеш аз 5 феврал, яъне пеш аз муҳлат ба охир расидан аз Федератсияи Русия баромадагӣ аз Сен ҳозир метавонед ки равен ва документҳои заруриро барои худтон ҷобаҷо кунед, ҳар чизе ки барои шаҳрвандои хориҷӣ дар Русия лозим мебошад. зокир нависонда: номум дар рӯйхати 120 000 нафара ҳаст. патент доштам. 15 декабр Тоҷикистон омадам. омаданда ягон мушкилӣ нашид. моҳи май равам Москва намегардонам. не, намегардонам бародаро. чихеле ки мо гуфтем, ҳамун муҳлате ки дода буданд ки аз Россия берун бароем, шумо пеш аз ҳамун муҳлат баромадагӣ ҳастем, ягон мушкилӣ намешавад бародар. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, ҳамин ҷои шиноснома ва раводида отпечатки гирифта мешавад? бале, ҷои шиноснома ва раводид хизматрасониҳое дорад ки шумо метавонед пеш аз сафар кардан ба Русия рафта муроҷиат кунед, махсус барои тамоми линияҳои худтона проверка кардан ки шумо ҳозир ба Россия рафта метавонед ё ин ки не, яъне бо тариқи отпечатки супоридан. лета нависонда: ака як савол, гости рафта будам ба РФ, омаданма 6 моҳ шид, боз гости рафта метавонам? илтимос ҷавоб деҳ. пешакӣ раҳмат. аз соли 2025 агар ки шумо ҳозир бирен, ин якумин бор ба ҳисоб меравад, ба хотире ки соли 2025 ҳамин мигратсиони картаи гости мерафтагиҳо тағйирот ворид шидак, шумо мерен 3 моҳ меистед дар Федератсияи Русия ва 3 моҳ ки бучид мебароед, баъди 9 моҳ рафта метавонед.
ҳамин мақсад ки кам кардан муҳлача пештар 3 моҳ пас иҷозат буд ҳозир ҳамира кам кардагиам. Як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон, дар загранпаспорт фальшиви печат Қазоқистон задагиам. Тоҷикистон рафтанда депор намекарда бошанд. Пешакӣ раҳмат. Ба ҳамин хотир мо доим ба шумо мегӯем ки печати фальшивӣ назанед. Печати фальшивӣ задан и ғайриқонунӣ убур кардани марз ба ҳисоб меравад. яъне ки дар назди қонун мегӯем ҷавобгар ҳастем ва дар ҳолате ки огоҳ мешаванд албатта имконият ҳаст шуморо запрет на выезд бикунанд. Муродов нависондаи салом акаи Сормон, дар ҳамин саволи ман ҷавоб тен. Ман 5 рӯз шид омаданман аз Россия. Ай 2023 патент надоштум. Метавонам равам Россия 10 рӯз пас. Илтимос ҷавоб тен. Вақте аз Россия баромадан ягон мушкилӣ шидагӣ набоша агар бале, чунки бисёр вақтҳо дар таможни контрол аз шумо патент мепурсанд ва шумо пешкаш карда ки натонед ҳамунҷода запретон мекунанд. Тахмина нависондаи чӣ хеле бифаҳмем. Номон дар таҳти назорат 630,000 ҳастай. Вебсайти вазорати корҳои дохилии Русия ҳамун сайта мешава проверка карда. Касое ки натонен ҳоли мо мақсад амира пешкаши шумо мегардонем ва нишонтон метем ё ки проверка мекунем. Мумкин дар видеоҳои оянда ҳамаша бигем. Яъқуб нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон, менависем ҷавоб наметем. Илтимос ҷавоб тен. Ман видварения дорам праваи русӣ дорам. Ягон мушкилӣ намешавад. Ин права илтимос ҷавоб интизорум. Бародари азиз, видварения доштан ин маънои уро дорад ки шумо бояд ҳозир аз Россия берун бароед. Шумо ҳаққи дар Россия истоданам надоред. Вақте ки шуморо ҳозир дастгир кунанд агар барои аз Россия беруна баромадантон ҳамун муҳлате ки муқаррар кардагиянд метавонанд муҳлати ҳамин запрет на выезди шуморо зиёдтар бикунанд ва дар бораи праватон мисол аз байн бурдан набурданаш ягон мушкилӣ намешавад, лекин бо эҳтиёт бошем бародарон. Як нафари дигар нависондаи салом акаи Сормон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? Аз 1 апрел сар мешавад. ҳозир сар шидагӣ нест бародари азиз. Зиндаву сарбаланд бошед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.